ассалому алайкум тамошобинони азизи шабакаи Маъмуразия. имрӯз рӯзи ҷумъа қарор дорем дар ҷумъабозори ҳоҷи шариф. дар ин видео навор кардем буқои калон, буқо барои бастан, буқои фарбе, буқачаҳо, моли майда, гӯсфандои барадор, парачаҳои тоқа, бузғола, бузои очабача ҳамаша навор кардем. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд ва канали мо обуна шаванд, якта лайка монда видеоро то охир тамошо кунед. рафтем ва сар кардем буқачаҳо. якум буқа буқачаи карпатмонад 48 мега нарша савдо мешава. бозор саҳар 41 кадаст то 41. ҳозирашта 39-38 карда истааст. буқои средний, буқо барои бастан 65,6500 меган бо савдо мешавад. мана пародашон 58-57 бозор карда истааст. мана буқачаи карпат 58 мега нарша савдо мешавад. бозор 48-49 карда истааст. ҳозирашта будагиш нест. چند پول بدهی؟ رکلامش کتی رکلام 5000 میگه 41 دیده سر 5000 میگه سودا میشوه تو 41 کده استن 5 ماه میگه 5 ماه ده مونند نیست کو سویبیشی براتانو های برای همین برادرها یک تا لایک معامله داره که بیا 5000 میگه معامله داره بیشی کرپا داره جو معامله شروع میکنم نه سودا شده است بقچه سریدنیای 52 سوم سودا شده است. خوش شوخ جنگک هم گفتی حاجی شوخ جنگک نه ایش بقای کال بقا برای بستن چیستا برای بستن های آلامز 7900 сомонӣ савдо шудааст. барои бастан гирифтагӣ насиб кунад. баракаша бития иншолло. наи группа мана 8500 ам савдо мешавад. майдато ям майдачара 7.5 76 када истанд ки сереш бо мана калонтар 10.5 мега ина калоноша 3 4 калон аст иҷада буқо барои бастан инора бозор 9.5 96 94 карда истад. наи 4 аввалангира мана 4 калона мана яке аз калонтарин буқои бозор буқои калони фарбе 20000 мега нарша савдо мешава бо бозорда 17.5 карда истад. 555 кило живой вес доштааст. 555 худо баракаша бития. бухара қафушам тамошо кунед. та гарени фарбе шидагиай живой вес 32 сомонӣ пурсида истад. ҳозирашта додагиш нест. буқаи калони фарбе буқаи зотӣ хоб 25000 мега нарша савдо мешавад. весиш 700 кило живой вес доштааст. 700 кило худо баракаша битиям. бозор чанд кадака? то 21 кадаст. живой вес чанди пурсид? 33 сомонӣ живой вес. 32 33 пурсидагиай 21 та кадай бозор. мана калонтарин буқаи бозор 30000 ҷои пилгириш мега тарозу мондагӣ нест. 29 та бозор карда истад мега. ира чуҷаи фил бике мешавад. фил барин айбуқа
на живой вес 30 сомонӣ пурсида килоша барое ки харубтар надодааст ҳозирашта на ира 32 сомонӣ пурсидааст живой вес мана буқаи калони фарбе буқа беҳад фарбеай 25 000 22 000 мега нақша савдо мешава бо 500 чанд кило 543 кило живой вес доштааст бозор чанд кад оҷи 17 000 кардааст бозор живой вес чанди пурсида 32 сомонӣ живой вес пурсидагия бухара фарбеги шабинай мана пешеш бо ҳайбат абиқа калонтарин буқаи бозор буқаи сементал ира мутаассифона соҳибша ёфта натонистем нарша нафаҳмидем ва иншоалло то рафтана агар даракша биёем нарша гап мезанем килоша нарша най буқа савдо шида 13450 сомон 440 кило живой вес доштааст 13450 сомон савдо шидааст най дута буқаи фарбера ҳар душа якҷоя 27200 ҳар душа якҷоя бозор кардаистад ҳозирашта долларгиш нест 27200 сомонӣ да сияҳаш 428 кило иш 462 кило да барачо барои калон барои мол кадан алафхур шидагиан 1200 мега савдо мешава 850 800 сомӣ бозор кардаистад савдо шуда сета барача ҳар сешам 500 я 550 550 сомонӣ харидааст сета рамона худо барака шавития на модабузо савдо шуда нархҳои аниқ 300 кутора чанд та иҷада хоб 4 та 8 та 8 тара 300 сомонӣ зур гирифтаед неам дабаиша ҳамаш корочи кутара савдо шуда 300 мега да савдо шид сетта гусфанд ҳар сешам гусфандои пирай дуташ барра дора якташ бебарраҳай ҳар сеша якҷоя 1500 гирифт 1500 харидад ҳар сеша 4500 симда дуташ барра дорай якташ бебарра не маъмур азия номи чи ака тамошо караги намнис бихезонаш мара сета барраи калон нарай мода ҳар сешам кушхурча 800 савдо мешавад бозор чанди кад 650 сума бозор кадагия майдош 450 савдо мешавам бо чанди кад инора 330 то 370 сума кадагия 450 гуфта истодааст
Buzg'ola chi chand kadan era? 250 so'm kadar. 200 so'm. Bura bizi o'cha-bacha 1200 da. 1200 savdo meshava bu. Bozor chand kan? Mana baracho, baroy toqqa iddata maydash 550 so'm, ne setash 650. Bu savdo meshava. Mana 550 so'm kalonosha bozor persidesta. Ino shab 500 persidesta mega bozor.